Сафарзода Манучери Наҷот, устоди донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллоҳ Рӯдакӣ. Филми мустанади хиёнат ки мо онро дар рӯзҳои наздик тамошо кардем, аз лиҳози мавзӯъ ва мундариҷа хеле филми хуб баромадааст. Дар филми мазкур оид ба гурӯҳҳо ё ин ки шахсони алоҳидае ки ба ин гурӯҳҳо шомил гардиданд, ба гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ ва ба миллат аз ҳар ҷиҳат хиёнат карданд. Оид ба солҳои аввали истиқлолият ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1991 истиқлолият ба даст омад ва дар ҳамин замина буданд гурӯҳҳое ки истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро намехостанд ва бо маблағгузории баъзе ашхос ё ин ки давлатҳои дигари хориҷӣ кӯшиш мекарданд ки тинҷии давлати моро халалдор созанд. Тамошои филми мазкурро ба дигар ҳамватанон ё ин ки сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия медиҳам, зеро дар филми мазкур хусусиятҳои гуногуни шахсон таҷассум ёфтаанд ва аз лиҳози мавзӯъ мундариҷа хеле хуб баромадааст. Филм дар бораи ваҳдату ягонагӣ баъди тамошои филми мазкур дилхоҳ шахс як бор не чандин бор андеша мекунад ки кадом роҳ хато аст ва кадом роҳ мисол ба сӯи сулҳу дӯстӣ мебарад. Ваҳдату якдилӣ ё ин ки якпорчагии давлатро дастгирӣ кардан аз филми мазкур беҳад ҳувайдо мегардад.